дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам ва бозӣ фикр мекунам ки бисёр ҷолиб хоҳад буд, зеро ки яке аз пешсафони мавсими гузашта тими онлайн ва дар меҳмонии мо иштирок доранд ва умедворам ки шумо бо шеваи бозии онҳо, бо тартиби бозии онҳо, бо бозиҳои дигари ин гурӯҳи бисёр хуби мо ошно ҳастем. Хуб, имрӯзам умедворам ки як бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт дар мавсими нав ва ман аввалтар аз ҳама шуморо бо ҳайати ин тим ошно мекунам ва пас он ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими онлайн имрӯз ширкат дорад Иномиддин Аҳмадзод, Фаридун Сафарзода, Дилшод Ниёзов, Шаҳбоз Неъматзода, Шаҳзод Орифӣ ва капитани команда Шодӣ Муродов. хуб, бо қоидаҳои бозӣ умедворам ки ошно ҳастед. барои онҳое ки бори аввал моро тамошо мекунанд, ёдрас мешавем ки клуби зеҳнии интеллект шоу якчанд аъзо дорад аз ҳисоби ҷавонони бисёр фаъол ва мо мақсади мо ин таблиғи илму дониш аст. хуб, инҷо ҳисоб чанду чанд аст, ин муҳим аст албатта, вале аз ҳама муҳим нест. аз ҳама муҳим ҳамин аст ки мо баъди ҳар савол ҷавоби дурустро мефаҳмем ва дониши худро бештар мекунем. муҳим ҳамин чиз аст. умедворам ки шумо бо аҳли оила бозии моро тамошо мекунед ва саволҳои худро ҳам мефиристед. яке агар кадом як саволҳои ҷолиб пайдо шуданд, бо навиштани манбаъ, бо навиштани камакак маълумот ё пайванд ё ссилкаҳо шумо метавонед онро ба унвони мо бифиристед. шумо почтаи электронии моро дар экранҳои худ мебинед. хуб, қоидаҳои бозӣ вазъ нашуданд. қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҷавобҳо комилан дуруст бошад. хуб, агар шумо омода ҳастед, барои шумо муваффақият орзу мекунам. марамат, мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. саволи рақами 4. муҳофизи ҳамон шахс бо насаби Эдмонд Мюррей як вақт дар хотираҳои худ нақл кардааст ки нафари зери ҳимояаш як шахси бисёр машҳур буд ва як пешбандаки махсус дузонидашуда дошт ки барои ҳифзи либосҳои дигараш кӯмак мекард. шумо гӯед ки Эдмонд Мюррей муҳофизи кӣ буд? саволфаҳм аст? марамат, агар саволфаҳм аст, 1 дақиқа вақт барои фикр кардан доред. фикр кунед. шахсияти сиёсатмадор, шахсияти машҳур, мисоли Черчилл ай муштук мекашид сигора ёки аз сигарет мекашид, ки дурусташ аз муштук ёки сигарет хачи ҳар рӯз мекашид сигора Черчилл барои ки ҳам хокистарои сигор якум Черчилл бо ки шоҳмот бозӣ машҳур надоред. шоҳмот наметавонад шоҳмот ё барои хӯрок пухтан ё барои хӯрок хӯрдан ё ягон кори мисол ягон ҳайкалтарош боша, агар мегӯям паёми махсус сохта шуда дошта боша. аниқ дар бораи шахсиятҳои сиёсатмадор гап меравад. фикр мекунам Черчилл Мюррей як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роӣ ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. ва хулосаи ниҳоии дастаи мо ин шояд муҳофизи ҳамон ки сарвазири машҳури Британия Уинстон Черчилл бошад. Черчилл мо медонем ки дар баъд аз оне ки ӯ ба қисмати Америкаи Лотинӣ меравад ва аз онҷо ду хусусиятро ба худ касб карда мебиёяд. якумаш ин яъне ки ҳар рӯз мудом кашидани сигор, дуюмаш дар рӯз яъне ки дар қисмати нисфи рӯзӣ якчанд соат хоб кардан. ӯ барои ҳифзи яъне ки ҳамон либосҳои худаш аз ҳамон яъне ки сигарет, боқимондаи сигарет, хокистараш барои ҳамин шояд истифода мебурд. ҷавоб қабул аст? воқеан манам медонам ки ҳамсараш аз дилсӯзӣ ба хотири он ки масалан
костюмҳои қимату куртаҳои қиматаш насӯзанд, суроख़ нашаванд. ва ин мушкили аксарияти сигоркашо ҳам ҳаст. воқеан онҳое ки дар мошин сигор мекашанд, либосашон агар бубинед нуқта нуқта суроख़ аст ва ин таъсири ҳамун яке аз таъсирҳои сигор аст. ва барои Черчил ҳам ҳамсараша мегӯяд як пешбандак духта буд то либосҳои ӯро ҳифз кунад. Комилан дуруст аст. Офарин. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар он ҷо рахти хобу ҷӯмаки обу корду чангаку гӯшии телефону ва бисёр чизҳои дигарро дидан мумкин аст. дар куҷо онче ки болотар гуфтем дидан мумкин аст? саволфаҳмо аст? яъне дар ҳамон ҷо рахти хоб, ҷӯмаки об, корду намедонам чангак, гӯшии телефон ва баъзе чизҳои дигарро дидан мумкин аст. дар куҷо? фикр кунед. дар акс, дар табло, расм. як вариант. як ҳуҷра суратши боша агар ҳамаш мекунад. лифт хотел не ҳамаш дар як ҷое ё ки ягон ошхона ё мағоза ягон реклама. ё ягон ҳама хел ба ғайри рахти хобу ҷӯмаки об бо чиро гуфтам? корду чангак телефон гӯшии телефон телефон ҳамин дар реклама ҷӯмаки оби ягон кӯза меша ё ки не ҷӯйбори вай крайник мегӯям ку раст хоб ҷума кор хоб дар ошхона намешавад. не назди ошхона меша. ин як мультики маша медвед. мультики маша медвед намеше? хист хоб нест дуруни стансияи дуруни ҳамо ракета мегӯям ку дохили ҳамуда нест? киштии кайҳонӣ киштии кайҳонӣ дохилашда нест? чангаки чӣ ҳо корду чангак. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста. ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳӣ ба ин савол дилшод ниёзов ҷавоб медиҳад. марҳамат. ин шояд кишти зериобӣ бошад. киштии зериобӣ? албатта. хуб хел ягон чи аз болои обу аз роҳҳои хушкӣ пайдо накардем? аз болои об агар аз об боло бирем кайҳон мебирем. кайҳон? шояд дар дохили киштиҳои кайҳонӣ. агар дар худи замин гем акс. ин ҷо мо нагуфтем ки худи ҳамон чизҳо ва ҳатто нагуфтем ки акси онҳо. ба хотири он нагуфтем ки шумо худатон фикр кунед ки масалан ин чизҳоро масалан ҳар рӯз дар хонаатонам мебинед. шумо масалан ҷӯмаки обам мебинед, рахти хобам мебинед. аммо он чи ки мо дар назар дорем ин албатта берун аз хонаҳо аст. шояд дар хоб дар хоб аст. дар хоб яке аз дар вариантҳо хоб дидан мумкин аст ин чизҳоро. бале дар бедорӣ ку ҳар рӯз мебинем. аксон хеле мантиқан бигирем дуруст аст ҷавоб. дар хоб ҳама чиро дидан мумкин аст. бале аммо он ҷавобе ки мо не интизорем як варианти дигар ҳам дорем муҳтарам роҳӣ. хуб филми тасвирӣ маша ва медвед. маша ва медвед. хуб хулоса чанд ҷавоби дигаре ки шумо доштем дуруст набуд. кадоми шумо ронанда ҳастед? ман ронандагӣ мекунам. ягон бор ишораҳои роҳ да надидем? сурати рахти хоб, сурати ҷӯмаки об, сурати ишораи меҳмонхона. ишораи меҳмонхона надидед ягон бор? дидед ку? инҳо ҳама дар ишораҳои канори роҳ ҳастанд. ҳамон ҷо инҳоро дидан мумкин аст. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. 21 март соли 1988 дар Калифорния корманди пулис як нафареро бо номи Роберт Хеншоу ба ҳабс мегирад
зеро ки дар як қатори мошинҳое ки он ҷо танҳо ҳаракат кардан мумкин нест ӯ ҳаракат карда буд. яъне баъзе қисматҳои шоҳроҳҳо дар дунё ҳастанд ки шумо танҳо наметавонед ҳаракат кунед, яъне мошинтон бояд аз 2-3 нафар зиёд бошад ба хотири ҳал кардани мушкили бандшавии роҳҳо ва интизории одамон. хулоса ин нафарам коробанди полис нигоҳ медорад, ба ҳабс мегиранд ва бубинед ки чаро суд яъне ки чанд нафари дигареро ки ҳамроҳи ӯ буданд ба назар нагирифт, яъне ки ӯ дар суд далел пеш овард ва исбот кард ки 4 мусофир дошт, вале суд инро ба инобат нагирифт ва ӯ ҳамчун як ронандаи танҳо яъне ҳуҷҷатгузорӣ шуд нисбати ӯ. чаро ин тавр шуд? ӯ дар куҷо кор мекард? ба чӣ кор машғул буд ҳамин нафаре гуфтем Роберт Хеншиу? ёдрас мешавам ки ин ҳодиса 21 март соли 1988 дар Калифорния рух дода буд. марҳамат, агар ҳама чӣ фаҳмо аст, як дақиқа вақт доред фикр кунед. Ҳолативаш негаст. дактиҷо кор мекунад. ронандаи такси. ронандаи такси. مثلا خیلی راه زده دولت پیشرفته است که آمبولانس میره یا چی میره алоҳида не ин мегӯяд ки دکتر خاموش کنه میرن роҳе ҳастае ки як мошин танҳоро ҳаракат кардан мумкин нест. باید 3 мошин бошад. ҳукмчи зиёда аз او از همونجا ممکن دزدک گذرانده باشه تاکسی دزدک گرفته رفتن خودش همچون راننده تنها را قبول کردن. فکر که یک ماشین یک آدم تنها باید 3-4 آدم باشه. نه 3-4 کس داشته باید خلاصه یه عمر پر تبعیض ماشین 30 بود سال 1988 تاکسی شاید باشه این راننده ممکن تاکسی همون بود. 30 پوستایی که بودن او را آدم حساب نکرده کم میگه برای چی بین گرفتن؟ نه او برای مسافرین زده برای که چیکارا بود این مادر. با خاطر کارش اینا خچه تو حساب کرده. پلیس کارمند پلیس بود و از 30 پوستا را همون انسان قبول نکرد. نه این پیشنهاد کرد که من آدم داشتم خاطر. بله. بعد سود قرار کرد که як дақиқа вақти шумо анҷом ёфт ба охир расид. марҳамат, ки ба савол ҷавоб мегӯяд? хуб, инҷо гап дар бораи баъзе роҳҳое меравад ки дар он ҷо масалан ронанда худаш танҳо наметавонад ҳаракат кунад. ҳатман бо мошинтон ягон каси дигарро бояд бигиред дар мошинтон, яъне аз дар худи мошинтон масалан 2 нафар 3 нафар 4 нафар бошин. аммо корманди пулис ин нафарро ҷарима кардан. хуб, ҳарчанд ки ӯ дар суд исбот кард ки ӯ танҳо набуд, 4 мусофири дигар дошт, вале суд ина ба инобат нагирифт. гуфтам ки не, танҳо будӣ. чӣ кора буд ин шахс? марҳамат, ки ба савол ҷавоб медиҳад? محترم روی با این سوال اینومدین آمازو جواب میدم. марҳамат, иномидин. محترم روی راستی بسیار سوالی سربسته شاید جوابی عادی داشته باشد و شاید هم نه. یکی از وریانت ها همین که شاید مشکلی با سیاه‌پوستان بود از روی سیاست همون دوره آمریکا. ببینید اکنون سال 1988 الکی مسئله حل شده بودند یا نه؟ وریانت دومی ما این که همون نفر راننده تاکسی بود. راننده تاکسی قبول است. هر دو جوابتون قبول است. شما الکی میفهمید که جوابتون نادرست است. میدونید او چی کاره بود؟ او در یک بیروی گروچوب کار میکرد و همون 4 جسد میبرد. ماشینای مخصوص هستند که جسدها را انتقال میدن و او وقتی که به همون شورای دیگر وارد میشود میخواد اثبات کند که من تنها نبودم، ولی سود به اینوبت نمیگیرد، میگه که نه تنها بودید، زیرا که اون 4 نفر بود امروز، ولی اونها شخصانی چی فوتیده بودند و جسدی آنها انتقال داده میشد و او در اداره گروچوب در بیروی گروچوب کار میکرد. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соати тахминан 5 саҳари 22 июни соли 1941 Владимир Ретуш, ки он вақт хеле ҷавон буд, сайругашт мекард дар яке аз кӯчаҳои Москав ва ҳамин вақт мебинад ки як мошин бо суръати хеле баланд аз пешаш гузашта меравад. шумо гӯед ки дар ин мошин ғайр аз ронанда кӣ менишаст? савол фаҳм аст? соати тахминан 5 саҳар
22 июни соли 1941 Владимир Этуш он вақт бисёр ҷавон буд, дар кӯчаҳои Москав, дар кадом як кӯчаи Москав пиёда сайру гашт мекард. ногоҳ аз канораш як мошин бо суръати хеле баланд мегузарад. ғайр аз ронанда дар ин мошин кӣ менишаст? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. سرچه جنگه چی؟ به ساعت جنگ چهار- کسا جگه 20 ساعت 5 کی ناطق بود که لوینتال بود که بود که اعلام میکنه لویتان در تلویزیون همون را تیز میبرن که اعلام کنه که توش تو چی شدگی یا وریانت لویتان مقصد استالین بودن نمیتونه برای اینکه او رفته در تلویزیون همون با آوازش چی میکرد اعلان میکرد اعلان همه اعلان را استالین گیتر استالین در لوینتان بسیار میترسید برای آوازش نه همون دونه نه بود دیگر هم ستالین بگو هم او را بگو استالین بود در دوره شخصی کلیدی که برلین رو اومده بود که فون مارشال میتونیم ژوکوف نویسیم بسیار بد نکنه وریانت رو که رگو میزنیم مثل نیست ماشین بسر استایل بیا مقصد نه، کی بود میگه؟ تعدیل جنگ شد نه در برای در درون ماشین کی یا بود مثال باش؟ که بگو هیچ کس رونالده تنها بود از سر سر او روننده با خبر غیر از همون راننده میگه با کی بمیره سه چهار کس ژوکوف як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? محترم روی با این سوال دلشد نیازов جواب میده марҳамат дилшуд. محترم راوی چقدر که ما میدانیم سنه 22 июн ساعت 4 پگاهی آلمان به اتحاد شوروی هجوم کرد و برای آنی که این چیز را به مردم البته آشکار نمایند در همون دوره ناطق مشهورترین لویتان به واسطه حساب میرفت که او تمام این دوره جنگ و اعلان باقی مانده به عهده او واگذاشته بود. شاید در داخل آن شخص در داخل آن اتومبیل همین لویتان را به واسطه به اداره همون یعنی که رادیو انتقال میدن که با صورت تیز که همین خبر ببинед, акун ҷанг нав сар шудааст. бехабар ино нав ҳуҷум карданд. аз куҷо пешакӣ левитана ёфтану аз куҷо пешакӣ дар ин бора маслиҳат кардан, аз куҷо ба хулосӣ омадан дар байни чанд дақиқа ки бояд эълон шаваду. яъне кӣ ба ҷуз аз ронанда дар дохили ин мошин ки бо суръати хеле баланд ҳаракат мекард нишаста буд? ناطقان بودن همین لویتان بود دیگه وریانت ҷавоби шумо кадом аст? لویتان левитан натоқи машҳури ҳамон замон. хуб, қабул аст. дилшод, бисёр хуб шурӯъ кардем ки 22 июн соли 1941 бехабар ба иттиҳоди шӯравӣ ҳамла сурат гирифт ва табиист ки дар ҳар кишвар сафоратхонаҳо ҳастанд. сафири олмон буд дар дохили мошин. сафири олмон буд дар дохили мошин. саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як варзишгари намуди варзиши сабук пааво нурми якчанд карат дар чанд олимпиада ғолиб омада буд ва ӯ шояд яке аз камшумор варзишгароне бошад ки ҳамон чизро дида буд. чиро дида буд? хуб, ин аз Финляндия аст. дар қисмати дав, ине ки аз рӯи намуди давидан бисёр маъруфам ҳаст. хуб, ва марҳамат, чиро алорағми варзишгарони дигар ӯ дида буд? фикр кунед. چرا میتونم ببینم کی دیگران ادب بدون غالبیت وقت رفتیسته نه ممکن سوز فکر کنید در قسمت دویدن در درون همه همین ورزشگرانی که هست یک روز هم بود که شاید که پیری نداره نه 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 tam o چیزی که من فکر داشتم اون را گفتی من دیگه یعنی که آتش المپیک آتش المپیک همه دنیا میبینه. ممکنه که در هم بازی المپیک در هم یک نمودی 7-8 نموده همش غالبیت همین شده باشه. نه یه چیزی هست که دیگران دیدگی هم یک کمتری دادیم. خلاصه میتونه که چی باشه؟ اما آدمی که در سرشوی دویدن میپرونه کو آواز میبره. شاید همون را دیده باشه. اکثریت رو واقعا اهمیت نمیده. خمانه خیلی همه در فکری اومدگی چیان شاید همون دیده همون باشه. دیدو ترسید که نداری نه چند خرید چمپیون دیگه میگم. بعد
دیگه چی بخی دیگه چی دیگه رقیبان گپ اصلش درباره قفایه. کی رفتی گپ درباره رقیبان کی؟ اصلش قفایه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад муҳтарам роӣ ба савол камтар дигар равшанӣ меандохтед барое ки савол камтар нуфаҳмо аст. инҷо гап дар бораи як варзишгар меравад ки аз рӯи намуди давидан натиҷаҳои бисёр хуб дошта ва ҳамин варзишгар соли 1973 вафот кардааст. гуфтем ки аз Хелсинки, Финландия ва чизеро дида буд ки масалан барои кам шахсоне иттифоқ меуфтод. марамат муҳтарам роӣ як вариант дорем хуб ва хай шояд нодуруст бошад аммо пешниҳод мекунем. хуб Финландия вақте гуфтем ва кӯҳи Алп ба хотир меояд, шояд ӯ ҳамчун як варзишгар ҳамин кӯҳи Алпро дида бошад ё ин ки рафта бошад баромада бошад ба кӯҳи Алп баромада бошад. ҳай ҷавоба қабул кунем. бале қабул аст ин ҷавоб ва бояд гӯям ки ҷавоби дуруст нест. метавонед варзишгар чиро дида буд? муҷассамаи худаша дар ҳоли давидан ҳайкали худаша гузошта буданд ва дар ҳоле ки масалан худаш арзи вуҷуд дошт зинда буд ва ҳайкали худро дида буд. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт физики машҳури амрикоӣ Роберт Вуд аз ҷониби корманди пулис нигоҳ дошта мешавад ба хотире ки дар чораға дар чароғаки сурх гузашта буд. хуб ва ӯ худро сафед карда намешавад ва мегӯяд ки ин ҳамаш айби эффекти доплер аст. ҳамаш мегӯяд айби эффекти доплер аст. худи нозири роҳ низ ин эффекта медонед шумо чӣ гуна эффект аст, не? Ки медонад эффекти доплер? яъне ки вақте ки шумо ба манбаи рӯшноӣ наздиктар мешавед, хуб ва яъне ки ҳамон басомади рӯшноӣ бештар мешавад, яъне ки он ҷо ранг ба чашми шумо масалан ранги сурх ба чашми шумо дигар хел метобад, масалан сабз метобад. аммо нозир ки аз физика бохабар буд ба ҳар ҳол ин физики машҳурро ҷарима мебандад барои сурх гузаштани чароғак ва барои чӣ? яъне нозириро ҳам физикаро хуб медонист, эффекти доплера хуб медонист ва ба ҳар сурат ин олимам ҷарима мекунад ба хотири сурх гузаштани чароғак ва ба хотири он ки ба хотири чӣ? муҳтарам роӣ бе истифодаи вақт ба ин савол ҷавоб медиҳем. иномиддин аҳмадзод ҷавоб медиҳад. хоб ин физики машҳурро барои ду чиз гуфтем ки ҷарима кардан. якум ин ки барои қоидаро вайрон кардан, дуюм барои фиреб додани полис. ин яке ҳамин аст. дуюм ин ки шояд шаб буд ва чароғҳои мошини ҳамон физик аз ҳад зиёд равшан буд ё ин ки хулоса ҳамин чизо. яъне ҳам барои сурх гузаштан ва ҳам барои аз ҳад зиёд равшан будани чароғҳо. бале ҳамин тавр қабул аст? ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем, ҷавобе ки мо интизор будем, он ҷавоб нест. хуб ин инспектор ё нозириро ҳам ки физикаро бисёр хуб медонист, ӯ медонист ки барои ба даст омадани ҳамин эффекти доплер суръати ҳаракат бояд бениҳоят баланд бошад ва гирифти физикро барои баланд будани суръати мошинаш ҷарима кард. гуфт ки агар ҳамаш эффекти доплер ки бошад, ба хотире ки масалан вақте ки шумо ба манбаи рӯшноӣ наздик мешавед, ба хотире ки ҳамин эффект ба даст биёяд, суръати шумо хеле баланд бояд бошад. яъне ӯ худаш бо дасти худаш гирифт гуноҳи худро вазнинтар кард. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1919 дар Нью-Йорк як гузашти низомӣ ё парад бахшида ба
ғалаба дар ҷанги якуми ҷаҳонӣ сурат гирифт. медонед дар парадҳои низомӣ чиро нишон медиҳанд? яроқ, аслиҳа, мошин, аскарон, ҳама чӣ. хуб, як мошини боркашам дар он миён буд ки дар болояш як чизи оҳанӣ дошт. як чизи оҳанӣ, аз оҳан сохта шуда як оҳанӣ дошт. дохили он чизе буд ки масалан дар ҷараёни ҳамин ҷанг мавриди истифода қарор мегирифт. маҳз ба ҳамин хотир бо назардошти намун саҳми онҳо ҳамин чиз низ дар қатори мошинҳои дигари низомӣ дар паради низомӣ буд. гап дар бораи чӣ мерафт? чӣ буд он? ӯ чӣ асту намедонам ким чизи оҳанин? марамат фикр кунед. радио чи мавҷи радио дар ҷанги дуюми ҷаҳон ё якуми ҷаҳонда истифода шуда? Якуми ҷаҳонда не? аввалан британиё истифода бурдаган, баъд базири олмониё. ҷанги якуми ҷаҳон. ҳамин чи радио ким чи барои мавҷ додан айку? Не, радио чи дига меган барои мавҷа, хулоса мавҷа таъмин мекунад. ин як вариант метавона бошад. ҳамун чизи асосӣ ҳамун буда ки мисол вақте ки тайёраҳо мегузаштанд ё хабар медоданд, мисол ки ҳуҷум шид ё ки чӣ шид, барои рация таъмин карданд. ранги дар қатор барои имрӯза дар филмҳои ҳамин чи таърихӣ ҳаста, ҳамун чизи хеле оҳанӣ ҳаста. барои дар ҷанги дуюми ҷаҳон ҳастан аст. ин бо чӣ метавона бошад? ягон танк, ягон ракета, чӣ фикр кардем ки ҳамун тайёрачи поезде ки дар он олмониҳо имзо монданд, яке дар ҷанги дуюми ҷаҳон Гитлер сӯзонд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. гап дар бораи як чизе меравад ки масалан оли бо пеш рафтани технология шояд он қадар эҳтиёҷ ба он чиз набошад, вале як вақт мавриди истифода қарор гирифта буд, як вақт мегӯна таҷриба буд. аммо ба ҳар сурат инҷо гап дар бораи як гузашти низомии соли 1919 меравад дар Нью Йорк, ки дар қатори мошинҳои дигар як мошини боркаш ҳам буд, болош да ҳамон чизи оҳанӣ буд. хуб, гап дар бораи чӣ меравад? муҳтарам рӯи ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марамат Дилшод, як варианти шуморо интизор ҳастем. шумо умедворам ки фикр кардин. он қафас буд, дар дохилаш албатта ки ҳайвон кабутарҳо буданд. акнун дар ҷанги якуми ҷаҳон чӣ буданд? як бори дигар. он қафаси махсус буд, дар болои мошини боркаш қафас буд. қафас буд ва дар дохили он кабутарҳои хаткашон. варианти дигар мо пайдо шудани яне ки ба радиостансияе ки махсус имрӯз нақши ҳамон чӣ дорад. радиостансия. ин шояд рация бошад. мухобират, таҷҳизоти паҳнкунии сигнал. ҷавоб нодуруст аст, вале ба ҳар сурат офарин. ҷавоби дуюме ки шумо доштен, қафасу кафтаро, ана ҳамин буд ҷавоби дуруст. ана ҳамин буд ҷавоби дуруст. муҳим ин аст ки шумо ин ҷавобҳоро медонистен ва ман сипос мегӯям барои як бозии бисёр хуб. яке аз бозиҳои беҳтарин ба назари ман ҳамин бозӣ буд ва ин тим ном дорад онлайн. бачаҳо шумо беҳтарин ҳастен. хуб, новбаста ба ҳисоб. ташаккур барои шумо бинандаои азиз, ташаккур ба муаллифони саволҳо ва умедворам ки ин ҳафта низ саволҳои ҷолиба қабул хоҳем кард. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.